ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен, тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Омаден сразу як дона лайки бепила биҷиқен ва навори Сауду Теҷира гӯш кунен. Имрӯз бардруи азиз агар хато накунем 17 июли соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 120 сомонӣ. Дар имрӯза видео хонаҳои заминӣ ҳастанд дар ноҳияи Панҷ, ноҳияи Файзобод, шаҳри Кӯлоб ва дигар ҷоҳо. хонаҳои заминиро гуфтем. Квартира аз он ҳастанд дар шаҳри Норак, квартира ҳастанд дар шаҳри Душанбе, шаҳри Кӯлоб ва шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина. Хизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 99000 сомониш мега. Бардури ғариба шумо метавонед ки як хонаи заминиро 822000 рублда бихарен. ва дигар чизои арзон ҳам ҳаст. бардури азиз, ҳамат хоҳиш мекунем барои пешравии мо ҳамин як дона лайки бепила биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед ки ма видео кардам шумода мерава. Рафтем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. نه برادر ماشین داره تاکسی میزنه گرانیت قزاقستان چلیابیسک. من سه ماشین دارن مراجعت کنن کدام ایمیگراسیون کارت بود شدگی رجیستراسیون بود شدگی هم به مراجعت کنن میبرم میبرم. در راه 3 روز وقتون میروه. انا گذاشتن گرانی 105 ساعت وقتون میروه. رفت اومدن همش. اینم برادر مراجعت کنه میبراتون میبراتون. ساخت سلام در راه یگان کس غم نمیتیه. یا راه دا یگان کس نیست که شما رو مان کنه. هیچ کاری نمیگم. میرن میبین تمام. дӯстони азиз, аки мо эълона сар мекунем, ай ҳамат хоҳиш мекунем аввал як дона лайка стоп кунем бизанен ва навори имрӯзаро тамошо кунем. бардуи азиз, хонаи арзон дар шаҳри Кӯлобай бо диққат гӯш кунед, маълумотро гап мезанам, нархш беҳад хубай. хонаи дешен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Навкан гуфтагиай, наздики мактаби 43. касе ки мисол шаҳри Кӯлоб мефаҳмидем ки мисол ҷои Кӯлобай наздики мактаби 43 маҳаллаи Навкан 10 сотиқ заминаи ду дархона ба як калидорш кардагӣ. ремонти хонаҳо миёна гуфтагиай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай ошхона баня ҳоҷатхона доштаи дӯстони азиз. мақсад на ремонташ миёнаи фасони хушук хай мисол ҳамаш 100%ай гирди хона бардуи азиз маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ. анами ака гуфта ки нархша ана 250000 сомонӣ бугу. 250000 сомонӣ. агар харидор бошен бо арзон мешава. бисёри бардурои ғарибӣ гуфта буданд ки ягон хонаи арзон аз ноҳияи Панҷ шава бимонен. ина бардури азиз, як бародар ана хонаи фурӯшиша рӯӣ кард, гуфакаи Сауду Теҷир рекламаш ки рекламаҳои хеле зурай. бардури азиз гӯш кунед. хонаи дешен қарор дорад дар ноҳияи Панҷ, ҷамоати Меҳвар, қишлоқи Сабзихарф гуфтагиай. қишлоқи Сабзихарф 11 сотиқ заминаи 3 дархона кардагӣ. гӯш кардешен бардури 11 сотиқ замин 3 дархона. ремонташ миёна гуфтагиай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% будай. ошхона баня ҳоҷатхона оғилам дорад дӯстони азиз. хай хонаи беҳтарине ки гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза задагӣ дӯстони азиз. нархша гуфта ки 290000 сомонӣ бугу. дар ноҳияи Панҷай бардури азиз 11 сотиқ замин 3 дархона 290000 сомонӣ нархш будай. ҳар ди рақамҳош бардури азиз кор мекуна. занг бизанен, маълумоти бештар яъне ки маълумоти пурратара аз соҳиби хона бигирен. бо арзон мешава. бардури азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, нами рақамҳои дестем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунен, мо рекламаш мекунем. скриншот кунен ҳамин номерҳоро бардури азиз, як рӯз дар кор мешава. ва ҳози ана баъд як реклама баъд хонаҳо ва квартираҳои арзон гарени бисёрене ки то охири видеоро тамошо кунем. ана бобиҷон, илабай мошиноро дидед? ҳо, дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда
тақсимот сар мешавад. ба душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирдатроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не гарантия. бале нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаи. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. айки ҷое ки хона квартира дар кора комментария бинависем бардури азиз. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, кӯчаи айни 64, тарафи сеюм база, доми 13 ошёнаи дӯстони азиз, яъне ки доми 13 этаҷа, як хонага квартираи духонагаш кардагиянд дар 12 этаж қарор дорад. 54 метри квадратияй, ремонташ нав, евроремонти фасон кардагӣ чӣ хеле ки бардури азиз дастурат десен ҳамаш 100%. Об свеч мега ҳастай ҳуҷҷатошам бардури азиз ҳамаш қоидави ҳуҷҷатош 100% будай. Ду лифт дора. ана квартира вақти фурӯхтан кондитсионер, термекс, люстра, кухни гарнитуруш места. хулоса бардури азиз чӣ хеле ки гуфтам ҳамаш 100%, мақсад ремонти нав. Нархаш $50,000. $50,000 бардури азиз нарша мега. номерои телефону шахсе бардури азиз залул мондаге срочни пулуш дар корай. касе харидор бошен занг бизанем, бигӯен ки номерои канали савдо теҷа гирифтам ба шумо арзон мекуна. бардури азиз хаста набошен, мо эълона давом метем. ана хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи файзобод, деҳаи дороб гуфтагиай. 7 сотиқ замин дар хона, ремонташ коробка будаи дӯстони азиз. ана барои маълумоти бештар мисол бо номерои телефонуш ҳастай занг мезане. бардури азиз нархаш 99,000 сомонӣ. хуб бардури азиз, агар шумо реклама дошта бошен, ин номерои ма бардури азиз болои видеоро нигоҳ кунед. ҳамун номерода бардури азиз ватсап шуда рӯӣ кунед. мақсад хона дорен, замин дорен, квартира дорен, мошин дорен, ё мисол ягон техника боша, ягон мисол чизе ки барои фурӯш боша, ин номерои маро десем бардури азиз болои видеоро нигоҳ кунед. ҳамин рақамҳода дар ватсап рӯӣ кунед, мо рекламаш мекунем. дӯстони азиз, квартираи арзон дар шаҳри кӯлоб, ана маҳаллаи борбад, духонага дар 4 этаж қарор дорад, 40 метри квадратия дӯстони азиз. маҳаллаи борбад, ремонт кардагӣ дӯстони азиз. нархаш 160,000 сомонӣ. таъҷилан фурӯхта мешавад, мега яъне ки срочни фурӯхта мешидай. бардури азиз, нархаш 160,000 сомонӣ. шаҳри кӯлоб, маҳаллаи борбад. номерои телефонуш ҳастай. ана харидоро бардури азиз числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша занг бизанед. касе ки подписатсия кардагиен бардури азиз видеои нави ма шумода мерава. касе ки подписатсия кардагӣ нестен, подписатсия кунед. бардури азиз, як квартира арзони дигар дар шаҳри Норак. подписчикои норакӣ дорум ку комментария бинависем бардури азиз. ана бардури азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак, Калюжника нависагия дӯстони азиз, Калюжника нависагиай, шаҳри Норак, Калюжника, як хонагай, ана дар 2 этаж қарор дорад, 28 метри квадратӣ. ремонт доштед дӯстони азиз. ана соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат харидори аниқ дӯстони азиз. ана числаи видеоро нигоҳ кунед, поёнда числаи видео нависагия, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша, занг бизанед. нархаш 200,000 сомонӣ. бисёри бардуро ай Россия, ай Сочи, яга пашкам дар ғарибияй, бисёр квартираи шаҳри Бохтар мега. бардури азиз, як квартираи арзони дига аз шаҳри Бохтар барои шуморо кофта ёфтем бо нархи арзонай. ана квартира дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғанда, кӯчаи Файзалӣ гуфтагиай, як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай, ремонт доштед дӯстони азиз. соҳиби хона ана бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки хонаи фурӯшӣ, мақсад ана бухай занг зада маълумоти иловагӣ, маълумоти бештара мегирен. бардури азиз, нархи квартира 250,000 сомонӣ. бо арзон мешавад. дар канал подписатсия кунед бардури азиз. хонаҳои арзон ҳама ҷо мондесем. иншоалло ки агар касе хонахар бошен ё мисол квартирахар бошен, як рӯз не як рӯз
ай ҳамин канали Сауду Теҷе, яъне ки бачаи ачкидор, дар насибтон боша миёвинда шероинар. Апашкош морам подписатсия кунен, ана раҳмат мегум акҳо, додаро, апо, хоҳаро. хайрам хеле то охири видеоро тамошо кардена ки майда тамом шид на видео. дӯстони аз агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, метавонед ки анами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. Чизе боша, мисол хона дорен, замин дорен, квартира дорен, мошин дорен, магазин дорен, мақсад чизе ки боша дар ами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ана бардури азиз, ана видеора дастгирӣ кунен. Дастгирии шумо чи ам 1 дона лайки бепула мисол мондана, 1 дона лайк биҷиқен ва касе дар канал меҳмонен, форатон ки видеоҳои ма шумо да бирава, мисол ке ки интернетон гирон боша, агар ҳамин подписатсия кардагӣ бошен, видеои ма шумо да мерава. Барои ҳамун қавақтона намегирен, поён да кнопкаи подписатсия амура ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен, ке ки ма видеои нав кардам, шумо да мерава. раҳмат мегум барои дастгиритон, раҳмат ки дар комментария фикрои беҳтаринтона менависен. рақами 5 аётон аброрен. Хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.